Шон МС. Халқи ма бисёр азоби ҷанги бародар киштид, бисёриё грезамон барнагашта ба ватан, бисёрш то ҳол паси панҷарамон пушаймон ба дасти хунолуд. Леки басай ҷанги азоб дар ин ватан, нафаси озод кашам, ватанам. Замини ту замони хору хаси, хоку чанг буд, замини ту замони ранги як майдони ҷанг буд. Умри тифли гаҳвора баробари умри пир буд, дар гӯши тифлат садои ялане, садои тир буд. Мардумат бехона шид, бедару тиреза шид, ҷон ба лаб омад бечора, мардумат гиреза шид. Рӯи дасти худ мурдаи бародари худ кашондан, барои худ навбат буд ё ҳоли ёд шондан. Вақте ки қувваи сеюми бадхоҳ мода кушид, ватан ранги полигон шид. Чӣ коро дар дуруши рехтани хуни ҳамватан, кӯдакои бепадар, ашки беҳести модар, занои гум карда шавҳар, миллиардҳо ущерби иқтисодӣ, пароканда миллат. Ай даст додам шоиру олиму одамой ба илма. Тоҷикай ватан мегирех, партофта фарзанду занша, ба ови чашместида медид аҳволи ватанша. Набуд ва ҷаби замин, ки олудаи хун набоша, набуд ягон одаме, ки тарс дар дурун набоша. Ба мондан дар ин ватан умеди зиндамонӣ набуд, зинда калима мегардонду мурдаҳо армонӣ буд. Монанди Суҳробу Рустам ҷанги фарзанду падаркаш мора бо фиреб додане, даи ҷанг кадан хуш ба маҳалчигӣ мора тақсим кадан, қотил кадан, бандит кадан, кулобиву қирғаниву помириву ғармӣ кадан. Ватан монанди дарахти хазон буд, барои шукуфтанаш умеду бовариям набуд. Дарахте, ки решаю замини шурда давид, кирми даруни худаш хурдаш, меғалтид қариб. Неки 16 ноябр соли 92 ба решаи ташнаи дарахт расид обе. Раиси Шӯрои Оли дилсӯхтаи баҳри халқаш таҳдиди киштан шунида, неки натарсидай маргаш. Мардума сарҷам мекард, ай сар даъват мекард, биё, тоҷик, ватан хонаи ту, гуфта ҳарф мезад. Чӣ қадар қини хатарнок буд, ӯ рафт Афғонистон баҳри ҷамъи тоҷикои дурай Тоҷикистон. Захм бардошт, зери силоҳ буд, неки нагаштай, раҳаш обод кард и ватана дасти дуо дар ҳаққаш. Имрӯз мавати қадами озод мезанем шабу рӯз, касе ба оила, касе ба нағз дида, касе ба дӯст. Алвидо садои тир, салом садои хандаи тифл, роҳи нав, туннелу шонаҳои баланду лифт, ободи боғу гулзор. Мардуми соҳибкор дига наметарса аи ватан тиҷораткор. Рӯзе зори нон будему, ҳози дастархони пур, нони гарми пухта ба дастои модари худ. Иншолло, мо дигар ҷанга намебинем дар ватанмо, халқи мо раҳнамо дорад, Эмомалӣ Раҳмон.